Салом алейкум бародаро, салом алейкум подписчикони канали Акаи Эҳсон. Як идеи хуб дар сари мо омад бародаро ки ҳамин идеяро дар шумо пешкош кунем. Бародаро чӣ гуфтанем? Хай Акаи Эҳсон дар балнисай касоне ки мехоҳад хубишона дар Акаи Эҳсон бирасона. Хай медонам ки Акаи Эҳсон бисёр каса хубӣ кардагай, даже морам хубӣ кардагай, бисёр одаморо хубӣ кардагай бародаро. Чӣ гуфтанем? Касоне ки мехоҳад дар канали ҳамин Акаи Эҳсона дастгирӣ кунад. Хай агар ҳамин касоне ки мехоҳад ҳамин Акаи Эҳсон дар 10 секунд ё 15 секунд видео кунад. номерои WhatsApp дар таи экран ҳастанд бародаро. Бигирад дар мо партоа, мо бигирем хушрӯ монтаж кунем, дар канал партоем. Акаи Эҳсон ки балниса биромад бо бина хеле хурсанд мешавад ки хай бародари мо дар фикри мо ҳаст. Чӣ гуфтанем бо карочи хай Акаи Эҳсона хай худованд шифош биҷояд. Худованд тез балниса барояд бародаро. Тез бо канали хича бигирад дастгирӣ кунад. Ай қафои намигарӣ шавад бародаро. Хай намихели гапа чап. Хай мо дар ҷои Акаи Эҳсонем ки каналша пеш барем бародаро. Хай шумо бинед, дар таи комментария бинависед чӣ фикре дорад хай дар бораи Акаи Эҳсон видео кунед. Чӣ хеле ки ҳозир гуфтем бародаро, дар номерои WhatsApp мепартоед. мо мегирем дар видеои оянда мегирем мепартоем. Акаи Эҳсон ки бинад барояд дар балниса хеле хурсанд мешавад бародаро. Хай бародаро дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованд ҳаматонро нигаҳдор бошад. Бидуред хай дар канали Акаи Эҳсон видеои нава бидуред тамошо кунед. Фикрҳои худтонро бинависед. лайка фаромӯш накунед бародаро. дар паноҳи Аллоҳ бошед.